алейкум бародаро, салом алейкум подписчикони муҳтарам канали Қубод Медиа. Ама каса созен хубен умедворум ки тенҷем бачако мо видео кадесем нашод канали Шонча ТВ бародаро. Дар поёни инами видео закрепит кадагия канали додарагмон ва каналша бародаро YouTube маҳкам кадаг ва шумо ҳама каса медонем чӣ хеле ки мара айавал дастгирӣ кадагӣ буд шумо медонем дар канали ами Шонча подписатсия мекунем ва и бародари мара дастгирӣ мекунем. Чӣ гуфтани мухлисои мада? Ва бачаҳо кадоме ки боварӣ надошт карочи хиёл мекард ки канала фурӯхтагия. Не, мо канала нафурӯхтем. Ӯ канал ҳам сумам кор намекард ки ҳеч кана намехара сум кор накуна ва ҳаму карочи маҳкам шида ки бо як канали нави кардем барои пешравӣ мо ва дар поён силкаша битроен дастгирӣ кунем ва треки дисташон бировардем карочи дар комментария ҳаста закрепит кардагие ва дисташона тамошо мекунем. Бошен саломат. Бачако, Шонча, як гап буд мақсад се савол дорум нашод ами канал гап-гапча. Мисол ту канал дошти где-то 17,000 подписчик доштам хияста. Амура одамо гуфтесан исосе каналша фурӯх нашод аму чӣ гуфтани бародарода барои аму канал ки мисол ҳозир активи аму каналот ба фикрам мурдагия аму хияста мурдагия ва ҳаму каналот ҳозир дасти ҳаму бародар хай медонам хай любой мақсад любой хе зиндагӣ давай мешава мефурӯшӣ иншалло айси пас канала намефурӯшӣ иншалло дастгирӣ мекунен ва чӣ мекунен. Як саволи дига ки барои чӣ ту шонда дист задӣ мақсад барои ҳаму репа бас накарданаш? Барои мухлисо дар комментария навис ман ба номи Аллоҳ ҳаму диста заданӣ набудам. Вақте ки дар комментария бинависанд ту чӣ хели одаме бизади сабак навистем. У дист просто я отвечай майда акай. У дисе у қадарам чи несе против соперник буброй. Гап нест Шонча. Одамое ки мисол фикр мекунанд дашон дист у устод чай мисол просто так гуфтагия ки репа бас накунам хияста ва ту дар оянда чӣ результат нишон доданӣ дар канали навад мухлисот да чӣ гуфтанӣ? Результат бисёр чи аста оли наздикиёда агар озима бугум палёне мешава ва сюрприз борид мешава. Не мақсад репои нав клипои нав оянда қатӣ шон бо фит кардани ҳасти нести? Аки иша худо медона агар озима ваъда бутум ваъдам да наистам и ҷои айрӯи мардаки айрӯи мардӣ несте барои ҳамиқама ваъда дода наметонам. Хай худо нишон мешава ё не. Гап нест чанд касо мақсад дар комментария додарҷон ҳамитара ҳархе гап задагиан исосе ва мисол любой одам додарҷон любой одам пасти да меғалта фаҳмиди любой одам не ки иншаалло мо тра дастгирӣ мекунем дар инстаграмам дигаву дига ки мақсад ҳами канале ки ту наҳуй кардӣ ҳамура ту пеш барӣ додарҷон иншаалло бародаро ҳама каса медонем Шончара дастгирӣ мекунем ва ман худам фарёд кардам махсус ҳамира ки мисол дар каналша бидорем подписатсия кунем ва ма бародаро репа бас кардагиам на самом деле репа бас кардам ва дига айма реп ждад накунен айма фақат видеои интересни нашод ами любой чӣ карочи ҳами хеле видеои интересни видеои тарбиявӣ айма ждад кунем бародаро ва додараки мара дастгирӣ мекунем вақтишда имада гарени хизмат кардагия барои ҳаму дасти тира ма додарҷон ҳама вақт мегирам барое ки ҳама кас мегӯянд ку мисол ҳама вақт дастгири якдигар бошем тоҷикистон ба пеш даста мегиранд аслан хай одамое ҳастанд медонӣ ку худ Шонча ки чӣ хел хай ӯ худчон деволи намкаш ба хича мекаша одаме ки мақсад чӣ хеле буд набуд ӯ худаш медона ва мора тамошо кардеса видеои мора аввал чӣ хел мақсад тира чӣ мекардан дар ёдат аста уже худаш ҳамо одам ҳами видеора тамошо куна уже худаш мефаҳма ва худаш ҳис мекуна ки чӣ гапа мегӯям ку имрӯз мақсад дар замини пага кӣ медона ки дар ки ҷои мисол барои ҳаму бародаро биёен дастгирӣ мекунем ва барқасди душманое ки мақсад намехостанд Шонча ба пеш ҳаракат куна мақсад ба қуввои баланд рава намехостанд барқасди ҳамо бародаро мехезем дастгирӣ мекунем канали ҳамира карочи титу пит мекунем фаҳмидем? Бачо бахшиш гап да буридим ака
бисёри одамо дар комментария якара ҳақорат мекунанд, мара ҳақорат мекунанд. Паноҳӣ нестай бачо, ма хоҳиш мекунем ки ҳамаи коротона накунен, барое ки дар комментария номи тоҷик дорен. Камтарак бошам, шармам дар кора, номи тоҷик дорен ва тоҷики худша омада дар ютубу дар инстаграм ҳақорат мекунад. Ва биёем бачаҳо ҳамаи корора баҳс кунен, ҳама каса як ҷамъше меган ку 5 панҷа як мушт мешавад ва ҳамамон як чӣ бишем ва пешрафи Тоҷикистон бошем, ҳама каса бихезем. ва номи Тоҷикистона якҷоя ҳама каса бардорем бародаро. Шумо як гаптон мегум ва дар миҷа ози мо як бародара дастгирӣ кардесем, канали Садолайв бародаро метонен ютуб да бизанен, канали Садолайв медурем, подписатсия мекунем ва ӯ қатъи гитара мехона, беҳад видеои ништияк мекуна. Ина бо ҳамин рӯз сиёмка кардагием видеоша, мумкин пага ё рӯзи дигар видеош мебуроя. Бародаро медурем дар ҳамин канали Садолайв подписатсия мекунем ва видео просто братан, ман мисол мегум таки бидро маъқул шава, подписатсия ки маъқул нашава, худат медони братан, просто ты тамошо ки видеоша чӣ хеле видео мекуна. Мақсад метонада гитара зада адуши ман худам нами хусусан худам мухлиси ҳамо акаем, мақсад просто кайф мекунем заданошда. Барои ҳамо ҳама каса медурем дар канали Садолайв подписатсия мекунем ва адуши лайкчапш мекунем бародаро. Ва одамо медурем дастгириш мекунем ва Долия Варавскои хондагия ета адуши буромадагия. Шонча мамиша да сиёкаш. Ва ҳамуро акснид мекунем ку чӣ хела маъқул тому шава, бидроен акара дастгирӣ кунем, подписатсияш кунем ва калакон чикам биҷиқен ки видеое ки ӯ ака мепартояд дар шумо ҳам бирава. Гап нест, хонаободи сарбаланд боше. Имрӯз қатъи мо буд Шонча. Кадоме мехоҳад қатъи касе суҳбат кинем, оли ба қарибӣ ҳамо акара ман дар каналам файрод мекунам ва қатъиш як видеои ништияк мекунам ва шумо адуши кайф мекунем. Занда бошем.